салом бинандагони азиз, барномаи навиди 7 рӯз аст бо инъикоси муҳимтарин рӯйдодҳои ҳафта аз ёртиҷи манзури шумо. нахустин гурӯҳи зоирони тоҷик 25 май иборат аз 165 нафар барои адои маросими ҳаҷ ба Арабистони Саудӣ рафтанд. Дар мавсими ҳаҷ 2024 Арабистони Саудӣ барои шаҳрвандони Тоҷикистон 7000 квота ҷудо карда буд. дар душанбе волидони 4 хонандаро барои вайрон намудани дарси муаллими 65 сола ҷарима карданд. омӯзгор хонандагонро барои белавозимоти хониш омадан ба дарс сарзаниш намудааст, вале хонандаи дигар ҳодисаро ба навор гирифта паҳн мекунад. раисати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе иттилоъ дод, ки ҳодиса рӯзи 24 майи соли ҷорӣ дар мактаби рақами 66 ноҳияи Сино рух додааст. мақомот мегӯянд, ки ин ҳолат, ки танҳо ғамхории падаронаи устод нисбати хонанда аст, аз ҷониби хонандаи дигар, ки аз бемасъулияти волидайни худ истифода бурда ба мактаб телефони мобилӣ овардааст, бо мақсади пас задани шаъну шарафи устод наворбардорӣ намуда дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр намудааст. мақомот нисбати волидайни 4 нафар хонанда барои зоҳир намудани бемасъулиятӣ дар таълиму тарбияи фарзанд, ки бе ашёи хониш ва телефони мобилӣ ба мактаб ҳозир гашта ба раванди дарс халал расонидаанд, тибқи талаботи моддаи 90 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуданд. ин банди қонунгузорӣ аз 216 то 504 сомонӣ ё аз 3 то 7 нишониҳанда барои ҳисобҳо ҷарима муқаррар мекунад. ба муаллим низ барои муносибати бодиқатона бо хонандагон ва риояи низоми таҳсилот фаҳмондадиҳӣ сурат гирифт. тоҷикистон ва Кореяи Ҷанубӣ имкони бунёди метро дар Душанберо баррасӣ карданд. ба иттилои вазорати нақлиёти Тоҷикистон, дар Душанбе мулоқоти васеъи ҳайати мутахассисони Тоҷикистон ва Кореяи Ҷанубӣ баргузор шуд. намояндагони ширкати миллии роҳи оҳани Корея қайд карданд, ки шаҳри Душанбе, ки беш аз 1,2 миллион нафар аҳолӣ дорад, ба бунёди роҳҳои бехатар ва вазъияти экологии тоза ниёз дорад. онҳо пешниҳод карданд, ки бо истифода аз системаи транзити сабуки роҳи оҳан як метрои зеризаминӣ созанд. суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон рӯйхати нави ҳизбу ҳаракатҳо ва ташкилотҳои террористӣ экстремистиеро, ки фаъолияташон дар кишвар манъ аст, нашр кард. бо ҳалномаҳои суди олӣ 29 адад ҳизбҳо, гурӯҳҳо, ҳаракатҳо, равияҳо ва иттиҳодияҳо ҳамчун ташкилотҳои террористӣ экстремистӣ эътироф гардида фаъолияташон дар ҳудуди Тоҷикистон манъ, воридоти адабиётҳо ва сомонаҳои ин ташкилотҳо баста шуданд. хабар медиҳад сомонаи суди олии кишвар. барои ҷонибдорӣ ё пайравии онҳо аз 5 то 12 сол зиндон таҳдид мекунад. як сокини 38 солаи шаҳри Ваҳдат барои то дами марг латукуб кардани ҳамсараш боздошт шуд. гумонбаршаванда бо ҳамсараш зани 34 солаи шаҳри мазкур, ки дар манзили истиқоматии сокини ноҳияи Рӯдакӣ ба таъмири хона машғул буданд, ҷангу ҷанҷол карда аз рашк ӯро латукуб кардааст, хабар медиҳад вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон. зан ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта, ҳангоми ба хонаи истиқоматиашон дастрас намуданд, дар роҳ ба ҳалокат расид. аз рӯи ҳодисаи мазкур тафтишот идома дорад. барномаи навиди 7 рӯз буд аз ёртиҷаи хайр.